ассалому алайкум бародарои азиз, созен хубен, ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали мошини савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. Боварӣ дорам бародар, мошини дилхоҳ тамиёбӣ. Навора то хира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ба бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародаро ки дар ҳар як видео мора дастгирӣ мекунед. Фикротон ҳатман дар комментария нависен. Гапа зиёд намекунем дӯстон ва мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 159 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. ВАЗ 2110, соли барориши 2002, кузуфи седан, ранг боша сабз, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холик, коробка механика. мошина гуфта документҳои солонаш пӯчидага, 5 баллони нав дора, пусидагӣ надора, задагӣ нестай, срочна сумдар кора мефурӯшем. қарор дора мошини мо дар шаҳри бохтар бародаро ва нақша боша гуфтеса и бародар 7500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 47000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ҳайхиди бародар дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. Лада Приора, соли барориши 2007 сол, дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар намисондагӣ нестаи дӯстон. қарор дора мошини мо дар шаҳри ҳисор ва нақша боша гуфтесаи бародар 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 175000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мешава. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг ва маълумоти бештара ҳайхиди бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra B, соли барориши 1995, дар кузуфи седан, ранг боша сабз, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошинча тенҷи бадай, документош тамом шудагӣ гуфта, танировкаш 7 моҳи дига мондагӣ, срочна фурӯхта мешава, сум дар хӯрай. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса и бародар 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 188000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. Mercedes Benz C-Class, соли барориши 1994, дар кузуфи седан, мотори 1.8, ранг боша сурх, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, срочна фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестаи дӯстон. қарор дора мошини мо дар ноҳияи ҷабор расулов ва нақша боша гуфтесаи бародар 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 206000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунам, алиша мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи хиди бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳастаи Nissan Sefiro, соли барориши 1996, дар кузуфи седан, объём мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, аючот синемат кардагӣ, нав мотор кардагӣ мехтай, нав краска кардагӣ, сарапина надора. ҳуҷҷатош то моҳи августи 2022 ҳастай, срочна фурӯхта мешава. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса и бародар 22000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 137000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем, алиша мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. Audi A4, соли барориши 1995, дар кузуфи седан, ранг боша серебристи, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензина, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфта 10 литр газ қати 90-95 км мегарда. мотора нав кардагӣ, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати беҳтарина срочна фурӯхта мешава. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса и бародар 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 115000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат муроҷиат кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо.
Автомошини фурӯши мо ҳаст Toyota Mark D. Соли барори 1698, кузофи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Расход тоқа краскай дигар ҳама ҷош гуфтай 100% камбудии нестай, срочно фурӯхта мешава. Сум дар кора қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтай саи бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 94000 рубл. Нархи охирша гуфтай дига арзон намешава. беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ занг зана. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Daewoo Lacetti. соли барори 2008 сол, кузофи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Кони Бодом ва нархша боша гуфтесаи бародар 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 200000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем. алиша мешава вариантҳо боша, марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара хиди бародар дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Hilux Surf. соли барори 1993, кузофи внедорожник, ранг боша сиёҳ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Истаравшан ба нархша боша гуфтесаи бародар 16500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 103000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем. алиша мешава. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара боз ба дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш кадай айдаст натен. марҳамат занг занед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро ВАЗ 21099. соли барори 2007 сол, кузофи седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтай губкават кадагай, самвуфер, 4 колонка, дискҳои торс, баковой лада гранд задагай. короче мошин тайёр кадаги будем барои хидмотгай срочно сум дар куршид мефурӯшемша. кожни салон, документош нава 1 сола, як краска мега мошин тамом дига ягон дар надора, срочно фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ба нархша боша гуфтесаи бародар 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 112000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra. аз соли барори 1993, кузофи седан, ранг боша серебристи, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуба, 1 сола ҳуҷҷат дора мегаи бародар, акклиматори пачка дора, мотор штут намекунам, мотор модулай, салон тоза ҳакай, ду чашки қафошкудай варид дора, дига ягон камбудӣ надора, срочно фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар ба нархша боша гуфтесаи бародар 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 87000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештари хиди бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Daewoo Nexia. соли барори 1994, кузофи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин гуфтай состояниш зури бадай, балонош 90%, моторош 100%, камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешава. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Сепитамаи бародаро ба нархша боша гуфтесаи бародар 19000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 119000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзона мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши мо ҳаст BMW 5 серия. соли барори 1997, кузофи седан, ранг боша серебристи, мотор DVC, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин 100% лобой намуди проверкада тайёра гуфтай соҳибаш, мотор 100%, коробка ходовой 100%, масъала намехӯра, автопилотиш кор мекунад, срочно мефурӯшем гуфта. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Ҷабор Расулов бародаро ба нархша боша гуфтесаи бародар 36000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 225000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мешава. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо
имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мераса. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем, моро дастгирӣ кардем. дӯстон, зинда ва сарбаланд бошен ҳамеша. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. моро дастгирӣ кунед. то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. хайр бародарон.